Салому алейкум дӯстон, мо дар магазини Realphone қарор дорем ва иҷода телефонои аксия дарафтаст. Телефонои Tecno Neo Power 6. ин телефон 7000 мАч батарея ки иминой барои курьерро ҳамин телефон мо тавсия метавонам барои ки 7000 мАч батарея ки дорад, зарядиш 1-1.5 рӯз мебарад свободна. 8x28 памя дорад, экраниш 120 Гц кор мекунад, отчетка палец да барша ҷои зарядакиш Type-C, дизайниш мо ба шумо нишон метавонам. ин телефон 8x28 ва 8x256 мешавад. Нархошона ай Telegram бинем бо хубтар мешавад. Telegram ада описание мемонам. ин телефон на дизайнш чиқек мебинед, дута камера, якта спичка, основной камераш 50 мегапиксел, ёрасонаш 8 мегапиксел, 7000 мАч батарея ки чиқеки гуфтам, экраниш 120 Гц кор мекунад. Дар комплектация ин телефон ҳаст 320 зарядка, пленка, чехол ва кабели оригинал худаш. 320 зарядка, блок питания ҳаст ва кабел, скрипка, пленка ва интернет чехоли, как обычный, прозрачный. Ва телефонои бюджетни, телефонои арзонам ҳастай. Нархиш 8000 сар мешавад. Телефони ин телефон нидаун омодагия, магазин нав омодагия. Ин телефони M Horse 20 Pro. Дизайниш как iPhone ай. 13 мегапиксел основной камера, 5000 мАч батарея ки экраниш 90 Гц кор мекунад, селфи камераш 8 мегапиксел. Дар комплектация ин телефонам все ҳамачи ҳаст, просто мегири истифода мебари. Нархи боша 8000 рублай. Ва ранги яъне хеле монанд как Samsung A14. ин телефон озима дизайнаш ба шумо нишон метавонам. ин телефон 4x128 дега, 4+4 оперативкаш, яъне 8 амкунӣ мешавад. 13 мегапиксел основной камераш как Samsung A14. Дизайнаш ранги A14. Чиқек мебинед. Свети титаниум. Сета камера, якта спичка, основной камерашира 13 мегапиксел, фронтални 8 мегапиксел, экраниш 90 Гц кор мекунад, отчетка палец да барша ҷои зарядки Type-C, динамик толка поён да мешавад, ҷои наушникшам ҳаст, то экраниш 90 Гц кор мекунад. чиқеки гуфтам, нархи ин боша 8x128 дега. Хоб 8000 ла дар наличии се расветкаш ҳаст, голдиш ҳаст, интер титаниум ва сиёҳш ҳаст. Ва бисёротон мепурсед телефони Redmi 12. Телефони Redmi 12 основной камераи 50 мегапиксел, 5000 мАч батарея ки экраниш 90 Гц кор мекунад. Дар комплектация ҳамачи ҳаст, просто мегири истифода мебари. Ози иран дизайнаш ба шумо нишон метавонам. ин телефоно 4x128 мешавад ва 8x256 дега мешавад. 4x128 дега дар магазини Realphone 11490 рублай бахшиш, 11490 рублай. Хоб 8x256 дегаш бошад 12990 рублай. Ин свети кабуча ва свети сиёҳшам ҳаст дар наличи. Основной камера 50 мегапиксел камера, ёрасонаш 8 мегапиксел ва 4 мегапиксел ва ёрасонаш ята спичка. Основной камераш 50 мегапиксел, чиқеки гуфтам, 5000 мАч батарея ки экраниш 90 Гц кор мекунад, селфи камераш 13 мегапиксел, Mediatek Helio G88, мощный процессор. Дар комплектация ин телефон ҳамачи ҳаст, просто мегири истифода мебари. Отчетка палец да барша ҷои зарядакиш Type-C, динамик боло поёнда ҳаст ин телефонро. ҷои наушникшам ҳаст, если что, дар наличи расветкаш ҳаст, озиамира сиёҳшо интери кабутиш ҳаст. ин телефоно арзонае, бюджетне ва барои либой чи, барои ҳам доставка, барои ҳам игра, барои хеле обычный истифода бурданам ин телефоно мешавад. Телефони Redmi Note 13. ин телефон нидаун буромадагия, ин 2024 экран ё 120 Гц кор мекунад, игровой процессор дора, Android ё боша 14. ози дизайнша ба шумо нишон метавонам. Дар комплектация ин телефона все ҳамачи ҳаст, просто мегири истифода мебари. ин телефон ози свети кадомша, свети сиёҳшай ва 8x256 дега ина. Основной камера 108 мегапиксел камера, ёрасонаш 8D. Якта спичка, основной камераш 108 мегапиксел камера, 5000 мАч батарея ки экраниш 120 Гц супер AMOLED кор мекунад. Хоб 320 зарядка дора, 120 Гц чиқеки гуфтам кор мекунад экраниш. Дар комплектация все ҳамачи ҳаст, дар ҷои зарядкаш Type-C, динамик боло поёнда ҳаст телефона. Дута сим карта мебара ин телефон. Игра бозикунӣ ҳам мешавад, бифора курьери либой кор карда метавонед. Так што заказ карданга нархи боша хоб ай 14990 рубл сар мешавад нархи, ё 6x128 дега дар наличи ҳозирашта се расветкаш ҳаст, сиёҳш ҳаст, кабутш ҳаст ва саузш ҳаст. Телефони Infinix Note 40i. ин телефоно нархиш ай 12500 сар мешавад. лучи дар рӯи экрандаги номро занг занед ва подробни шумо да операторро мефаҳмонам. ин телефоно нархошон
خب نرخشون ای 12,500 سر میشه. اینفینیکس نوت سی و تلفن اینفینیکس خود 40 ای. این تلفن NFC قبول میکنه. در کامپلکتاسیون همه چی هست. 8/28 دیگه پامیت مدیت خیلی اوجی 88. Так что заказ кардем. Адресимо шаҳри Москва, метро Бутурская, торговый центр Зеленый ва магазин Реалфон. Либо ҷои шаҳри Москва доставка дорем, Тоҷикистонам доставка мекунем. Тоҷикистон доставка 1 рӯз то 3 рӯза деридер мегирем, получач мекунем. Агар Москвада бошин, то метротона доставка мекунем. Нархи доставка 300 рубля. Тоҷикистон нархи доставкаи Тоҷикистон боша 700 рубля. Метавонем шумо занг бизанем ва заказ кунем. Рақамҳо дар рӯи экран.